Салом алейкум бародарони азиз, зинда боше ки видеоҳои моро тамошо мекунед, дар канали мо ҳасте, ҳамроҳи мо ҳасте, узви канали мо шуде. Имрӯз хеле ки бародаро пурсиданд, тарзи сохтани корт аз бекорӣ 10-15 дақиқа вақт мегирад. Барои сохтани корт чӣ дар корай? Як араи кӯҳна благодаря хитоя ки араҳо мебурад ки дастҳошо ҳатман мешикананд. Як ара дар кора, якта шуруповёрт, якта болгарка, як пластмасси дигар ки аликабон мегӯянд, як пораи сими алюминӣ, болиқа, тамом, дига ягон чи дигар дар кор нест. Араҳои шикастагиам хеле мо устогӣ мекунем, араҳои шикастагӣ бисёранд. Араи шикастагиро гирифтем, бо самарез хат кашидем, пайи корд, пайи корд биромад. Санг болгаркаро алиш мекунем, санг барои бридан мезанем. Камтар тезтараш мегузаронем ки мо вақт шуморо ҳам нагирем. Болгарка қади бирдем, корда корд қариб ки тайёр. Намуди корд биромад. Мегирем аликабона, намедонам ҳамин тоҷикистонда аликабон мегӯянд инора. Як намуди пластмассай, таги тораш алюмин дора, байнаш пластмасс. Размери дасташа мекунем, мебирем, тиёра чорта, камтар тиныктарай чорта мемонем, баъд тачитиш мекунем, тиныктараш мекунем ки размери даст шава. Бо шуруповёрт сверлои 4 ё ки размери сими алюминӣ ки барои заклёпка тайёр кардагӣ ҳасте, размери ҳам боша. Шикоф мекунем, сима мегузаронем. Сима диде ки сим ай тараф камтар боварда, ай тарафи дигар амбир қатӣ мепӯшем сима. Ҳамин қадар зиёд дар кор нест. Ин корест ки ҳар як одам метавонад, кори қин нест. Фақат эҳтиёт кунед, болгарка, шуруповёрт хатарноктаранд, корчаам хатарнокай. Сима гузаронем, бирдем аз ду тараф бо болиқа парчиншон мекунем. Ана ҳамин хел ришт мешавад, тоза, даже дар камера ҳам диёр нестай. Давомаш ҳамин хел. Баъди заклёпка кардан, баъди парчин кардани заклёпко, зиёдтиҳои пластмасса аликабона мебарем, болгарка қати пай кардем, баъд ба корча. Гипроки нож мегӯянд, канцелярский нож мегӯянд, ҳамин хеле қатӣ бридем. Корча қариб ки тайёр, мондааст тез кардан ва санги барои бридан тез накунӣ. Мо иҷа хайр хеле русо мегӯянд рука набита, руки набити мегӯянд. Мо корм бо ҳам мегзара, дастмон шиштагиай. Шумо санги махсус барои тез кардан бигиред, яке агар кардем ё ки хеле наждаки ки наждак мемонем, вай боз тозатар ва хушрӯтар тез мекунад. Корчаро тез мекунем, тезтараш бизаронем ира. Дасташам шакли хубтар метиҳем. Санг гуфтем, санги садсола, бале, санги садсола. Санга бобои мо, бобои мо устод Сафар аз бо ҳамроҳи устоди худаш дар қишлоқи Ҷур, дар деҳаи Ҷур мераванд, аз қади об ҳамин санга меёва, мегираш, меоранд, тачид мекунанд, тайёр мекунанд, ҳам хеле дарозрангаш мекунанд. Ина 800 сол зиёдтар шудааст ки кор фармидастем. Баъди бобомон падармон кор фармид, баъди падармон дар дасти худмон кор карда истааст. Чандин товар, чандин корчаи мардумро тез кардагай. Ина тезш кардем, ҳаминта тезш дагия ки реша мегирифта боша, гӯё гирифта истааст. Хайр, гап нест.